соли 2019 сатҳи ҷинояткорӣ дар ноҳияи Спитамен рӯ ба болоравӣ дорад, яъне 4 адад зиёд шудани ҷиноят нишондиҳандаи давраи ҳисоботиро баланд намуд. Ҷиноятҳои содир гашта аз ҳисоби ҷавонон 23 ҳолат, занон 14 ҳолат ва як нафар ноболиғ ба қайд гирифта шудааст. Зимни нишасти матбуоти журналисти ширкати телевизион ва радиои Азия Муниса Атаева шарҳи пурраи ин масъаларо аз иҷрокунандаи вазифаи раиси ноҳияи Спитамен Темур Немонзода пурсон шуд. вазъи ҷинояткорӣ дар соли 2019 бошад агар дар маҷмӯъ 255 адад ҷиноят ба қайд гирифта шудааст ки нисбат ба соли 2018 гирем агар 4 адад зиёд мебошад. хуб ошкоршавӣ бошад 93.9%, ташкил мекард. зиёдшавии ҷиноятҳо асосан дар ҷамоати шаҳраки Навкат 72 ҳолат ба қайд гирифта шудааст. ҷамоати Турсун Улҷаҳои 61 ҳолат, Куруш 39 ҳолат ва Тағояк ва Истиқлол бошад 33 ҳолати ба қайд гирифта шудааст. маълум гашт ки дар давраи ҳисоботӣ 5 нафар сокини ноҳия бо гумони шомилшавӣ ба ҳизбу ҳаракатҳои ифротӣ дар кофтукови ҷиноӣ қарор доранд. яке аз мушкилии дигари ноҳия дар соли гузаштаи 2019 иҷро нагардидани нақшаи андоз буд. аз ҷониби масъулон роҳҳои бартараф намудани муаммо ва нақшаҳои минбаъда шарҳ дода шуд. сохторҳои марбута мақомотҳои ҳифзи худ ёрдам кардани ин масъала бюджети маҳаллӣ иҷро шуд, лекин дар маҷмӯъ контингенти ҷумҳурӣ иҷро шудагиш наздик 2.4 миллион сомонӣ. барои ҳамин камтар мушкилӣ дорем ва аз рӯзҳои аввале ки ман муҳтарам раис ба ҳайси иҷрокунандаи вазифаи раиси ноҳия фаъолиятшона оғоз кардам, ситодҳои оддовои муомалакунанда оид ба кам кардани бақияи қарзи андоз амал мекунад, лекин чуноне ки гуфтам вазъият камтар вазнинтар, нисбатан вазнинтар аст. мо 78 миллион беназардошти андози иҷтимоӣ нақша дорем барои соли 2020, аз он 23 миллионаш барои бюджети ҷумҳуравӣ пешбинӣ карда шудааст ва боқимондааш бюджети маҳаллӣ. лекин ҳаракат мекунем, кӯшиш мекунем ки мо ҳамин супоришҳое ки аз тарафи мақомотҳои болоӣ истодааст иҷро кунем ва чуноне ки раис гуфтам, пеш аз ҳама яке аз роҳҳош ҳатман ҷалб кардани ширкатҳое ки нияти кор кардан доранд бо назардошти оне ки ноҳияи назди сарҳадӣ ҳастем ва бозори ҷумҳуриҳои ҳамсоям барои мо имрӯз имкониятҳои хеле фароха чӣ мекунад. вобаста ба ҳамин мо кӯшиш мекунем ки ҳатман аз дигар минтақаҳои ҷумҳурӣ, аз дигар минтақаҳои вилоят соҳибкорҳое имрӯз ҷалб кунем. дар доираи соли 2019-2021 ки соли рушди деҳот, сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ аст, яке аз вазифаҳои асосии ҷалби сайёҳон ба мавзеъҳои таърихӣ мебошад. аз ҷониби рӯзноманигорон оида аз навсозии мавзеъҳои таърихӣ суол гузорӣ шуд. муовини раиси ноҳия Дилрабо Раҳимӣ оиди ҷалби сайёҳон ва зиёд шудани шумораи онҳо маълумот пешниҳод кард. мавзеи Лангарато обуду зебо гардондошта истодааст ва 500 метр роҳи Лангарато ва Тағояк шағалпӯш гардида ба нақша гирифта шудааст ки пурра асфалтпӯш гардад ва дар соли 2019 10416 нафар сайёҳҳо аз минтақаи Лангарота дидан карда шуданд ки аз ин шумора 95 нафар аз хориҷи мебошанд. инчунин дар рафти нишасти хабари камбудиҳои ҷойдоштаи соҳаи маориф ва тандурустӣ баррасӣ гардид. маълум шуд ки дар соҳаи маориф норасогии кадрӣ вуҷуд дорад. камбудани омӯзгорони фанни дақиқ, забони англисӣ, забони давлатӣ ба мушоҳида мерасад. баъзе омӯзгороне ки айни замон аз ин фанҳо дарс медиҳанд, бо маълумоти олии нопурра ва миёнаи махсус фаъолият мебаранд. норасогии кадрҳо дар соҳаи тандурустӣ низ мушоҳида мешавад. дар соҳаи тандурустӣ бошад, дар сохторҳои кац тибби оилавӣ, яъне духтурони оилавӣ намерасанд, аз сабаби он ки дар ҳамин 20 штати корӣ мавҷуд нест. агар ки мо ҳамин масъалаи штати корӣ ҳалли худашро ёбад, мо маҳкамдагӣ ба унвони вазорати тандурустӣ ҳам ба унвони ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ҳам ирсол кардагӣ, агар ҳалли худаш ҳамин штатҳои корӣ ёбад, аллакай норасоии кадр ҳалли мешавад. тӯли 1 соат новбаста аз набудани шароити техникӣ барои инъикоси пурраи нишасти матбуотӣ, рӯзноманигорон кӯшиш карданд ки ба суолҳои худ посух гиранд. гузориши Гулҳаё Камолзода ва Наим Аюбов аз ноҳияи Спитамен барои барномаи иттилоотии хабар.